меравем ба идомаи барномаамон. узви дастаи мунтахаби тоҷикистон Амирбек Ҷӯрабоев ки дар дастаи кедаҳи Малайзия ҳунарнамоӣ дорад, ҳафтаи гузашта дар як бозӣ 2 тӯб ба самар расонид. таваҷҷӯҳ мекунем. дар чемпионати Малайзия дастаи кедаҳ нисбат ба солҳои пешин хеле хуб бозӣ мекунад. Ин даста ҳоло дар зинаи чорумии ҷадвали мусобиқот қарор дорад ва аз 16 бозӣ дар 10 тоаш ғалаба кардааст, 1 мусовӣ ва 5 бохт дорад. 31-20 аст натиҷаи тӯбҳояш ва 31 имтиёз дорад ва ҳоло бибинед хеле зебо аст ин бозие ки ҳоло инҷо аз ҷониби Амирбек Ҷӯрабоев нишон дода шуд ва ӯ ҳисобро боз кард. Дақиқаи 26 1-0. Амирбек Ҷӯрабоев дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам хеле гуворо бозӣ кард. ҳоло биёед як бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем ки ин гол чӣ гуна буд. голи ниҳоят хуб ва саривақтӣ ва бо тавонист ки аз муҳофизатгарон пеш гузарад ва дар мавриди охир тавонист ба ин тӯб расад ва ҳисобро боз кунад. имрӯз рӯзи Амирбек Ҷӯрабоев буд гӯем хато намекунем. як гузариши дигари ин бозигари мо тавонист ба ин даста боз як голи дигар орад. ҳоло ин ҳамон голе ки мо навакак дидем, ин такрори ҳамон гол аст ва Амирбек Ҷӯрабоев дар мавсими имсола 15 бозӣ гузаронид дар ҳайати дастаи кедаҳ ва ҳоло боз дар ин ҳоле ки мо мебинем як тӯби дигар ҳам вориди тӯри дарвоза гардид. боз ҳамон Амирбек Ҷӯрабоев аст. 2 голи пайдарпайаш, яке дар дақиқаи 26 ва дигре дар дақиқаи 54 барои дастаи кедаҳ 2 гол овард ва пешсафии онҳоро бартар гардонид. мо аз он хотир ин бозиро интихоб кардем аз ин чемпионат ки чунки футболбози дастаи мунтахаби Тоҷикистон ин 2 голи задааш дар хотири мухлисон ҳам боқӣ хоҳад монд. дар ҷадвали мусобиқот аслан ҷоҳор дар ҷои аввал аст, Селангор дар ҷои дуввум ва Паҳанг дар ҷои сеюм. Кедаҳ чорум аст, аммо имконият дорад ки боз ба пеш равад ва тавонад ки дар ин баробар ба зинаҳои ифтихорӣ ҳам расад. инҷо голи сеюмро футболбозии дастаи кедаҳ мезананд ва инҷо Виллиан ки дар як даста бо бозигари мо Амирбек Ҷӯрабоев бозӣ мекунад, голи сеюмро ба нишон расонид. ба ҳамин тартиб бозиҳои чемпионати ин кишвар идома доранд.